салом бародарони азиз, бо шумо ҳастам мисли ҳар вақта дилҷӯи хатлон. дарси дуюма оғоз мекунем. гуфта будем ки дар бораи монитор дарс мегзарем. хуб, монитор таҷҳизотест ки барои ба экран баровардани информатсияи матнӣ ва графикӣ хизмат мекунад. асосан мониторҳо ду хел мешаванд: моеъи кристаллӣ ва кристаллӣ. яъне ки муқаррарӣ ва кристаллӣ ҳам мегӯянд. хуб, шаклҳои монитор ин шакл яъне ки пештара аст, шаклҳои пештара ва ин бошад ҳозиразамон аст. хуб, тугмачаҳои беруни монитор. дар тамоми монитор асосан ду намуди тугмача воқеъ мебошад. яъне ки тугмаи аввал ба кордарорӣ ва хомӯш кардан, викл, яъне тугмаи повер ки дар поёни монитор ҷойгир аст. тугмаи дуюм бошад тугмачаҳои омодасозӣ, настройка, равшан ва баъзе дигар хосиятҳои экран. одатан тугмачаҳои мазкур без зарурияти ҷиддӣ истифода намебаранд. яъне ки ҳамон тугмачаҳо то ба мо лозим нашавад истифода намебарем. аксарият вақт мо ҳамин мисол монитора вақте гирён мекунем ва аз тугмачаҳои он кор намекунем. яъне ки мониторро хира кардан ё ки рӯшан кардан дар кор шавад, баъд аз онҳо истифода мебарем. қоидаҳои бехатарии монитор. монитор бояд аз таъсири механикӣ хеле эҳтиёт намояд ва кӯшиш кунед ки ҳар қадар камтар ҷой иваз кунад. дуюмин, дар ҳолати кор ба қафои монитор даст расодан мумкин нест. яъне ҳангоме ки мо кор кардем ба қафои монитор даст дароз намекунем, чунки ба мониторам залал мекунад, ба худи мо ҳам. сеюмин, тугмачаҳои омодасозии мониторро без зарурияти ҷиддӣ истифода набаред. чорум, дар як рӯз дар назди монитори муқаррарӣ бе фосилаи саноатҳои зиёд нишастан тавсия намешавад. яъне ки дар пеши монитор бисёр шиштан мумкин нест. ҳамон кормона ки тамом кардем, мисол бисёр нигаҳ накунем дар роҳ. хуб, бародарони азиз, дарси имрӯза дар бораи монитор буд. агар видео ба шумо маъқул шавад, лайк монед ва дар канал обуна шавед. дарси оянда дар бораи клавиатура мебошад.